Узбака ҷавони онлайн. Сабабе ки ман ин видеоро мекунам ҳамин аст ки ман танҳо мехоҳам ки ҳамин видеоро анҷом диҳам халас ва якчанд саволое ҳаст ки ман 18 солаи худамда ҷавоб медодам. Барои мисол вақте ки ман 18 сола будам, якчанд саволҳое доштам ки одамо ҷавоб дода наметонистам. Ва вақте ки 18 сола ҳасти ту ва ин яке аз солҳои муҳими ҳаёти ту аст, чунки агар ки нодуруст интихоб кунӣ, бисёри оянда аз ин вобастагӣ, яъне бисёр чизое ки дар оянда рух медиҳанд аз интихобе ки ту дар синни 18 солагӣ мекунӣ, яъне баъд аз синфи 11, ин муҳим аст. ва манам мехоҳам ки ана маҳз барои ҳамин дар ин мавзӯъ суҳбат кунам. Барои мисол ту шояд ки синфи 11 аст, яъни замон ва мехоҳӣ ки донишгоҳ равӣ, ё ин ки Русия сохтмон дар бидуни облои, ё ин ки Британия картошкачиниву клубничинӣ. Аммо ё ин ки мехоҳӣ ки барномасоз шавӣ, ҳамхелас, ё ин ки мехоҳӣ ки духтур шавӣ, мехоҳӣ ки шавӣ бо, яъне якчанд ихтисосҳо аст дар онҷа. Ва сабабе ки ман имрӯз ин видеоро кардам, ман мехоҳам ки тура даъват созам ба IT, ё ин ки ба технология иттилоотӣ, чунки ман бовар дорам ё ки ман фикр мекунам ё ки ман интизор ҳастам дар оянда ки яъне ин аз ҳама соҳаи муҳим аст, соҳаи IT ё ин ки технология иттилоотӣ. Чаро? Бале, яъне якчанд хубиҳо дорад, яъне хубиҳо не, бисёри хубиҳо дорад. Ва якумш ки яъне соҳаи IT тақрибан 25-30 сол шуд ки аллакай сохта шудааст ё ки омад ба яъне дар соҳаи барои яъне дар ҷои корҳо, яъне гирем корҳои IT нав 30 сол шуд ки оғоз шид ана ҳамин соҳа. Ва ин видеоро ман кардастам, чунки яъне якмуҷоша намебарем, беқайчӣ суҳбат мекунем, суҳбати дӯстона. Ва бале, чора метавонӣ ки якта чой кунӣ ва мисли ман ҳамвақт об менӯшам, ё ки об нӯшӣ халас. ва суҳбати дӯстона мекунем. Бале, беомадаи ҷавонон. ва чиқаде ки мебинед, боз яъне камераи манро бинед, ин айпади ман астай, агар ки исбиём қатима исм меояд. Ва бале, яъне ма дар писанд ҳаст ҳамин айпадум. Хоб, чаро синфои 11 бояд ки бисёриҳош ба IT раванд? Ва оё ба IT ё ки ба технологияи иттилоотӣ рафтан мода лозим ҳаст диплом, нест, донишгоҳ равем, наравем? Бале, ман ба ҳамин саволҳо ҷавоб метавонам. ва хуб, барои ба IT рафтан туда аввалин қадам ин забони англисия донистан аст. Забони англисиро омӯхтан ту 11 сол доштӣ, агар ки омӯхтӣ забони англисиро, олиҷаноб кайҳонӣ. Аммо агар ки наомӯхтӣ, тура този 18 солаи ку метавонӣ ки англисиро омӯзӣ. Хоб, ва вақти англисиро ки омӯхтӣ, маҳз барои ҳамин дигар донишгоҳ намеравӣ, чунки агар ки англисиро омӯхтӣ, ҳамаи роҳҳо дар соҳаи IT ё ки технологияи иттилоотӣ кушода мешавад. ва чаро пеш аз он ки яъне ба ягон соҳа равем, мо бояд ҳама тарафа дар бозори меҳнат ва омӯзем, халас, ки чӣ қадар маблағ даромад метавонем оварда, чӣ гуна кор мекунем. Барои мисол агар кори оддӣ гирем, сохтмончӣ кори хуб нест, чунки ту дар дуни облой меравӣ, инҷо фаслҳои сол муҳим аст. Барои мисол дар тобистон кор хуб аст, чунки тобистон аст гарм аст, аммо дар зимистон хунук аст ва бо вуҷуд минтақаша муҳим аст. ё ки барои мисол духтур гирем, агар ту вақте ки духтур мешавӣ, бояд ту бидонӣ ки ту 7 сол таҳсил мекунӣ, тамоми аъзоҳои бадани инсониятро меомӯзӣ ва вақте ки ҷои кор мегирӣ, бо вобаста аз беморхонаи давлатӣ бошад, беморхонаи шахсӣ бошад. ва проблема ин ки ту бояд ки дар ҳамон ҷои кор бошӣ, чунки ту сари кор ба инсоният дорем, халас. ё ки гирем муаллим, хайр айни замон муаллим вобаста аз минтақа, агар ки дар давлатҳои хориҷӣ, мисол аврупоӣ ё ки амрико, давлатҳое ки технология пеш рафта аст, муаллимон метавонанд ки аз хона набаромада дарс диҳанд, яъне курсҳои онлайнӣ созанд. Яъне мо медонем ки дониш, илм, education, маориф, ин худаш бизнес аст, яъне ту курс месозӣ ва вая савдо мекунӣ ба яъне шогирдон. ва маҳз ана ҳамин роҳ қатӣ муаллимон яъне маблағ кор мекунанд, халас. ва дар соҳаи IT бошад, хубиҳои бисёр дорад. Барои мисол ту метавонӣ ки як барномаро нависӣ ва дар ҳама соҳаҳо, мисол барномаро менависӣ ва барномаро навистани ту
минтақа муҳим нест. Барои мисол ту метавонӣ ки аз Лос Анҷелес нависӣ, ту метавонӣ ки аз Берлин нависӣ, ту метавонӣ ки аз Душанбе нависӣ ё ки аз худи Тавилдара нависӣ. Ҳамин хел аст. Яъне минтақа, макон, замон фарқе надорад. Танҳо ҳунар, интернет ва компютер лозим аст то ки ту ҳам барномаро нависӣ. Ва бале, аммо яъне ин ёки ту метавонӣ ки дар топ ширкатҳо ба мисли Amazon, Google, Facebook, Atos, Nokia дар ҳама яъне ин гуна ширкатҳо кор дар дроӣ ва минтақаша муҳим нест. Метавонӣ ки барои мисол ширкати ту дар Финляндия қарор дорад, аммо ту метавонӣ ки аз Душанбе кор кунӣ. Албатта ки андоз дар Душанбе пардохт. Баъз мисол шумо савол додед ки ҳей Ризо, ман чӣ қадар андоз меспорам? No problem. Андоз ҳеҷ гап надорад. Чӣ қадар даромаде ки барои мисол дар сурати ту меояд, ту метавонӣ ки равӣ ба қонунҳои анаму давлате ки зиндагӣ мекунӣ андоз спорӣ. Хоб, яъне хубии соҳаи IT ё ин ки технологияи иттилоотӣ дар он аст ки ҳар як шахсият имкон дорад то ки аз тамоми минтақаҳо но аз хона набаромада барномаро нависад, коршо анҷом диҳад ва яъне даромад ёрад, ҳамин карьер ё ки корнома созад. Аммо гуфтем ки барои мисол агар сохтмончӣ бошӣ, ҳуқуқшинос бошӣ, духтур бошӣ, инҳода ҳатман чунки саркор ба инсоният дорӣ, то ҳатман меравӣ, бояд ки бошӣ, яъне бозор иксар талаб мекунад аст. Ва аммо дар соҳаи IT ин чиз нест, яъне ин гуна маҳдудиятҳо нест барои тура. Барои ҳамин яке аз хубиҳои дигари соҳаи IT ё ки технологияи иттилоотӣ аст. Ва дар соҳаи IT ё ин ки технологияи иттилоотӣ якчанд бо дар дохилаш якчандта соҳаҳои дигар дорад. Барои мисол IT support ҳаст, data analyst ҳаст, programming ҳаст, cyber security ҳаст, бале mobile development ҳастай, web developer ҳастай, front end developer ҳастай, back end developer ҳастай. Яъне ин гуна гирем микросоҳаҳо дорад дар дохилаш. Ва як вобаста аст ки кадом шумо мемӯзӣ. Барои мисол шояд ки як одамда писанд аст телефонҳои мобилӣ ва ё мехоҳанд ки барнома нависанд барои телефони iOS. Як каси дигар писанд аст телефонҳои Android ва мехоҳанд ки шаванд Android developer. Як каси дигар писанд аст мехоҳад ки шавад web developer. Як каси дигар мехоҳад ки барои мисол дар ҷаҳони гирем зинда агар ки хоҳӣ ки бехатарии ҷомеаро таъмин созӣ, ту бояд полис шавӣ. Аммо ин танҳо дар ҷаҳони дар ҷаҳони реалӣ не, аммо метавонӣ ки яъне cyber security даравӣ. Cyber security маъноеро дорад ки яъне бехатарии ширкатҳоро ту таъмин мекунӣ. Барои мисол полисҳо агар бехатарии инсониятро таъмин кунанд, аммо яъне cyber security specialist яъне мутахассиси cyber security вай метавонад ки бехатарии ширкатҳоро таъмин кунад. Барои мисол ширкатҳо миллионҳо доллари амрикоӣ масраф мекунанд то ки ширкатшон бехатар бошад. Яъне ту нетворка ҳимоя мекунӣ, ту яъне фишинг имейлҳое аст ки дар коргарони ҳамун ширкатҳое ки кор мекунанд равон карда мешавад аз тарафи одамони яъне бад, ҳакерҳои red team, яъне тими сурх, дастаи сурх. Ва ту бояд бора ҳимоя кунӣ, ҳамин хел аст. Ва бале, яъне барои ҳимоя кардани ана ҳамун ҳуҷумҳо, cyber attack, ту дар лозим нест ки дар кадом минтақа будан, ту лозим нест, чунки ту дар танҳо лозим аст компютер ва бале ва интернети баландсуръат ва албатта ки дониш. Ва чӣ гуна яъне омӯзем мешавад? Барои мисол гуфтум дар аввал гуфтум ки ту лозим нест донишгоҳ рафтан, чунки айни замон ҳам агар ки англисиро донӣ, тамоми курсҳои cyber security, programming in Python, яъне барнома нависан дар Python, дар mobile development, Flutter, Swift, Java, JavaScript, PHP, ҳамаи забонҳои барномасозие ки ту мехоҳӣ, ҳамаи ин забонҳои барномасозиро ба тариқи ройгон бе ягон маблағ пардохт кардан дар ягон донишгоҳ, бе ягон 3 сол рафтан, бе ягон дипломи бакалавриат, бе ягон гирем баҳоҳову MBву рафтан омад, яъне бе ягон чӣ ту метавонӣ ки аз хонатон набаромада, ватана тарк накарда ё ки минтақатона тарк накарда омӯзед ҳамон чиза. Аммо ба шарти ки англисия донед. Барои мисол YouTube айни замон ин платформаи олиҷаноб аст, чунки ҳама метавонанд ки омӯзанд тамоми курсҳоро ройгон аз хона набаромада.
ва барои ҳамун марам тавсия метавонам одамода ки аввал англисиро омӯзанд, кадоме ки мехоҳад мутахассиси IT шавад. пас он вақте англисиро омӯхти аллакай дарҳо ки кушода шид, ту метавонӣ ки омӯзӣ. Барои мисол бо кадоме чизе ки мисол агар ки мехоҳӣ ки мобайл девелопер шавӣ, марҳамат, Dart, Swift, Java ё ки Kotlin омӯзани замон. Агар ки хоҳӣ ки веб девелопмент шавӣ, HTML, CSS, JavaScript ва дар бекенд бошад PHP ва Node.js ё ки MongoDB ё ки SQL омӯз. Агар ки хоҳӣ ки cyber security даравӣ, Linux омӯз. Агар хоҳӣ ки IT support даравӣ, ҳатман англисиро ба дараҷаи кайҳонӣ омӯз. Communication skills аз хуб кунӣ, яъне тарзи муоширата ёд гир. ва бале, яъне соҳаи IT хубиш ҳаме ки яъне агар ки ту соҳаи IT-ро донӣ, бо гуфтесам ки ҳаргиз муҳоҷират намеравӣ, яъне хонатонро тарк карда намеравед барои мисол сохтмон кор кардан ё ки духтур бошӣ беморхона рафта кор кардан. Яъне аз тамоми минтақаҳои дунё метавонӣ кор кунӣ. Барои мисол мепарӣ мера Индонезия, Бали, барои як ҳафтара истироҳат метавонӣ ҳам корт анҷом диҳӣ, ҳам яъне саёҳат кунӣ ҳамтарас, ё ки бале, яъне аз ҳама минтақаҳо то вақте ки ту пайваст ҳастӣ ба интернет ва пайваст ҳастӣ ба компютери пурқудрат. Ва бале, ин соҳа бо гуфтесам ки агар ки соҳаи технологияи иттилоотиро омӯзӣ, ту метавонӣ ки бизнессозӣ дар ҷаҳони рақамӣ ё ки дар ҷаҳони онлайн ба мисли дар Amazon ту метавонӣ савдо кунӣ. Агар ягон продуктҳо ё ки ягон маҳсулотро дар Amazon ё ки аз AliExpress харида дар ҷаҳони онлайн савдо мекунӣ, дигар корунда савдо намекунӣ. ва яъне ба шарте ки бо гуфтесам ки забони англисӣ аз ҳама муҳим аст, пас он технологияи иттилоотӣ. Чунки мо медонем ки оянда, яъне ҳама бовар дорад ки оянда бисёри ҷойи корира ки мегирад? Роботҳо. ва барои аммо роботҳоро ки месозад? Барноманависҳо, барномасозо, одамоне ки artificial intelligence ҳастанд, интеллекти сунъӣ. ва бале, яъне ин гуна одамҳо месозанд ва ман ҳам бовар дорам, бисёри аз мутахассисон ҳам бовар доранд ки дар оянда роботҳо ҷойи кори бисёри инсониятро мегирад. Барои мисол Twitterда тақрибан ҳамин сол вақте Илон Маск CEO шид, 80% коргарона аз ҷойи кор сур кард ё ин ки аз ҷойи кор рондак. Чаро? Чунки аллакай OpenAI, ChatGPT, роботҳо дигар ҷойи кори инсониятро гирифта истанд. ва аммо аз хотиро набароед ки ҳамин корро мекунад? Инсоният. Яъне барномаро ки месозад? Инсонҳо. ва агар ки ту IT-ро донӣ, технологияи иттилоотиро донӣ, як чанд забонаи барноманависиро омӯзӣ, яъне донӣ, доно бошӣ, оқил бошӣ, компютерро ба дараҷаи кайҳонӣ фаҳмӣ, забонҳоро, якчанд забонаи хориҷиро ки омӯзӣ, аллакай ту рақобатпазирӣ. Яъне ҳама медонад ки мо дар сайёраи замин мо ҳама бояд рақобат кунем. Барои ҷойи кори зуд, барои зиндагии хуб, барои хонаи хуб, барои мошини хуб, барои духтари хуб, яъне зани хуб доштан ту бояд рақобат кунӣ, барои футболбози хубам бояд рақобат кунӣ, яъне дар ҳама чиз, барои дониши хубам доштан ту бояд рақобат кунӣ. Яъне ин рақобати ҳама медонад. ва вақте ки яъне ин чизҳоро медонӣ, барои мисол англисӣ медонӣ, математикаро хуб мефаҳмӣ, компютерро хуб медонӣ, яъне ин чизҳотро иҷозат метиҳад ки рақобатпазир бошӣ дар оянда. Пагоҳ бо роботҳо, яъне ту метавонӣ ки робота худат созӣ. ва бале, барои мисол дар оянда ҷойи кори робота, яъне ҷойи кори пешхизматҳоро роботҳо мегиранд. Дар ҷопон бисёре аз меҳмонхонаҳое аст ки дар Аврупо, дар Ҷопон, дар Амрико бисёр аз меҳмонхонаҳое аст ки яъне хизматрасониро дигар инсонҳо намекунанд, роботҳо мекунанд. Меравӣ, робот ба англисӣ қади суҳбат мекунад, хӯрокта меёрад, яъне ҳама корора. ва аллакай бинед ки тариқи автоматӣ робот ҷойи кори пешхизматро гирифт. Ҳамин хел аст, ҷойи кори пешхизмат тариқи автоматӣ рафт. ва бале, ана робота ки сохт? Барноманавис, барномасоз, технологияи иттилоотӣ, одамоне ки сар кор ба технологияи иттилоотӣ доранд, ба IT доранд. ва бале, ин аст тавсияи ман ба 18-солаи худам, чунки ман худам 17-сола, 16-сола будам ва медонистам ҳичса гӯё. ва агар кадоме кози мактаба таъон кардистай ва мехоҳад ки ягон ихтисос, ягон корнома созад ва кадом соҳада бояд равад, ман тавсия метавонам соҳаи технологияи иттилоотӣ, чунки соҳаи технологияи иттилоотӣ мо метавонем ки ҳама чиз иваз кунем ба ин соҳа, ба тариқи ин соҳа. Бале,
яъне чӣ фикр доред ин гуна суҳбатҳои бе қайчӣ истода танҳо суҳбати дӯстона мекунем об менӯшем ҳамихел не бале бо чӣ хеле ки мебинед камера ма дар ҳақиқати зебост ма оҳиста оҳиста мисол қафо рафтан мегӯи тараф ё қатимаи симати тараф ё қатима меяд бола мисол мешину камера тараф мегезу қатима камерама меистад ва дар ҳақиқати ирам ки сохтаге баромада мисол ҳамихел не ви чӣ муъҷиза аст технология ихлис муъҷизае қатин ки ҷой мерае қатин меёяд ташаккур ки бо ҳамроҳи ман истодед тақрибан 15-16 дақиқа шид ва умедворам ки якчанд маълумотро гирифтед шояд ки нагирифтед аммо ман ҳаракат мекунам ки видеое ки ман месозум барои одамора ва хусусан барои одамое ки ба технология иттилоотӣ сарукор доранд бояда илҳомбахш бошад ташаккур ва ба ҳама рӯзи хуб ва муваффақият дар кариятон бай бай агар ки ин гуна суҳбатҳо писанд бошад дар комент нависед бо ма якчанд суҳбатҳои дигарам мекунам